фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи озод намудани хизматчиёни ҳарбии гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. полковники гвардия раҳимзода олимширин аз вазифаи сардори маркази тайёрии кадрҳои гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон, полковники гвардия набизода файзулло шодимат аз вазифаи командири бригадаи якуми махсуси зудамали гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон, полковники гвардия одиназода абдусалом маҳмадулло аз вазифаи командири бригадаи дуюми махсуси зудамали гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон, полковники гвардия маҳмадализода ҳасан ибод аз вазифаи командири бригадаи махсуси комендантии гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон бо сабаби ба кори дигар гузаштан озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 30 июли соли 2026. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи таъин намудани хизматчиёни ҳарбии гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. полковники гвардия Саадуллозода Фатҳиддин Раҷабалӣ, сардори маркази тайёрии кадрҳои гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон, полковники гвардия Одиназода Абдусалом Маҳмадулло, командири бригадаи якуми махсуси зудамали гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон, полковники гвардия Камолзода Нусратулло Абдулло, командири бригадаи дуюми махсуси зудамали гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 30 июли соли 2026. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 30 июли соли 2026 дар бораи муовини вазири саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Камолзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Камолзода Юсуф Олим, муовини вазири саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 30 июли соли 2026 дар бораи муовини раиси кумитаи бехатарии озуқавории назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Абдурозиқзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Абдурозиқзода Лутфулло Давлат, муовини раиси кумитаи бехатарии озуқавории назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 30 июли соли 2026 дар бораи аз вазифаи муовини якуми сардори хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Сафарзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Сафарзода Абдураҳим Қурбоналӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми сардори хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 30 июли соли 2026 дар бораи муовини якуми сардори хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Қосимзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Қосимзода Суҳроб, муовини якуми сардори хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 30 июли соли 2026 дар бораи муовини сардори хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Мирзохонзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Мирзохонзода Амриддин Насриддин, муовини сардори хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон.